салом алейкум ҳамдурон азиз аъзоини гурӯҳ ҳангурӯ ва боғ. имрӯз 3 феврали соли 2023 қарор дорам дар шаҳри ҳисор деҳаи шуроби искандар ва ба шумо нишон медиҳам ниҳолҳои шафтолуҳои пайвандии сорти нектарини фантазия. бинед чӣ ниҳолҳои беҳтарина овардему. ана баъд ҳозир бо нишон медиҳам пистаҳоро. ана ин ниҳолҳои писта мебошад. бинед ки ман ҳамҷо ниҳолҳои писта аз ин ниҳолҳои пистаам гирифта шинонед. ино пистаҳои пайвандош мана инҷо ҳамаш пайванди мана то ҳамонҷо рафтагӣ пайвандӣ анинаш пистаи нар то ҳамонҷо рафтагӣ бо хучам дорем. хуч пур буд кам анҷода хуч аст. биаем дур нишон диҳам ки хонак хӯрдам. анавай хучи бехор марҳамат. мана пистаҳо анавай шафтолу инҷам писта ин писти нарина ин намебандад. иро пешниҳода бояд пайванд кардан дар кор. баъд дорем ягон 10 дона гелоси беҳтарин гелоси пешпазак. ин гелосҳо анашам гелос бо мондааст. инҷа ба анор мондааст. як 10 дона анор будааст ва чормағзи пекан мана як 10-15 дона чормағзи пекан мондагӣ. инҷа ба мана ин ангури редгулоб мондагӣ. тамом ҳамҷорон азиз дар ҳисор ин ҳамин чизо ҳаст. шуроби искандар. телефони акаи усмонам мемонам. раҳмат ба диққаттон.